дар равандҳои сиёсии тоҷикистони соҳибистиқлол сарварии занон ҳамчун падидаи тоза ба ҳисоб меравад. дар ин гузориш мо аз фаъолияти раҳимзода раъно, сардори раёсати кор бо занон ва оила, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ин зани сарвар дар сиёсат нақл мекунем. мо дар ноҳияҳои дурдаст зиндагӣ карда имрӯз ба категорияҳои занҳои деҳот дохил ҳастем ва миннатдорӣ ҳастам, ки имрӯз аз ман як зани деҳот чихел як сиёсатмадор яъне тайёр кардан ва имрӯз манам тайёр ҳастам, ки бо ҳама дилу ҷон ба ин ватан, ба ин сарзамини биҳиштосо хизмат кунам, то саҳми арзандае дар ободии як гӯшаҳаки диёри кишварамон Тоҷикистон дошта бошем. то ин вазифа раъно дар дигар вазифаҳои масъул роҳбар шуда омадааст. дар таърихи ноҳияи Фархор аз ҳисоби занон нахустин раиси ноҳия мебошад. раъно чунин меҳисобад, ки дар тарбия ва ба камолрасии ӯ саҳми мактаб калон аст. ман аз хурдӣ вақте ки аввалин бор ба синф даромадем ва дар ҳамон ҷо устоди азизи мо ёдашон ба хайр буд, устод Худойқулов, маро сардори синф таъин карданд ва рости гап ана ҳамин лидер будан, сарвар будан дар ниҳоди мо аз ҳамун синни поёнӣ тарбия ёфт. яъне ман имрӯз сардори синф фақат тавонам, ки боз дар мактаб яъне доираи роҳбарии худам васеъ кунам, яъне раиси совети духтарон будем, котиби камсамол будем ва умуман ҳамин хел зина ба зина дар давраи мактабронӣ мактабхонӣ устодони мо тавонистанд, ки ана ҳамин бигем, ки ниҳоди сарвариро дар мо тарбия карда тавонистанд ва аллакай ай мактаби миёна мо навиштани қарорҳо, протоколҳо, санадҳо ва дигар ҳуҷҷатгузориҳоро аз устодони худ ёд гирифта будем, ки ман имрӯз ба ҳамаи устодони худ ҷаҳони сипос мегӯям. ақлу закова, дилрабоӣ, назокати зебоӣ зоҳирӣ бо таваҷҷӯҳӣ, нармӣ, ғамхорӣ нисбати атрофиён хусусиятҳои хоси сарварӣ мебошанд, ки дар фаъолияти раъно дида мешаванд. ӯ ба нерӯи худ боварӣ дорад. будан лаҳзаҳое, ки ҳатто ба ҳайси муаллими оддӣ моро дар мактаб қабул накарданд, чун муаллимон мерасиданд, ҷои кор кам буд ва ба ҳамин ман қариб ки таи 1.5-2 сол ба ҳайси сарважатӣ кор кардам дар муассисаи таълимии рақами 10, ҳамон ҷое, ки мо онҷоро хатм кардагӣ будем. ростига мо бисёр ин мактаб як роҳбар, як устоди Қосимов Ҳаким мегуфтанд, равонашон шод бошад, ҳамеша ба некӣ ёд мекунем, чун дар таълиму тарбия ва ба кор ҳидоят намудани мо бисёр заҳмат кашидагӣ ҳастанд ин устод. ана ҳамин хел умуман, ки оҳиста оҳиста аз зинаи омӯзгорӣ сар кардем, баъдан дар ҳамон муассиса ба ҳайси сарвар, яъне чандин солҳо ман роҳбари ин муассиса шидам ва албатта ҷомеа ба шахс баҳогузорӣ мекунад. мудом ноҳиядоро лаёқати кордонии моро диданд, фаросат ва дониши моро диданд, ки моро ба ҳайси муовини раиси ноҳияи Фархор ба кор даъват карданд ва аз ҳамин ҷо бовар кунед солҳои тӯлонӣ ба ҳайси муовини раис, баъдан ба ҳайси худи раиси ноҳияи Фархор ва айни замон бошад ҳамчун ба ҳайси раиси занону бонуони вилояти Хатлон, яъне фаъолият дорем. раъно чунин мешуморад, ки барои зани сарвар пеш аз ҳама ба даст овардани обрӯ ва эътибори сиёсӣ муҳим аст. зеро барои ноил гаштан ба боварии шахс бояд соҳиби сифатҳои анъанавии роҳбарӣ дар сиёсат, яъне маҷмӯи сифоти мардона бошад. аз тарафи дигар ӯ бояд назокати занонаи худро аз даст надиҳад, зеро ӯ пеш аз ҳама зан аст. албатта душвор барои зани сиёсатмадор аз як тараф кори давлат, аз як тараф хизмати давлатӣ, аз як тараф оила, ҳамчун зан, ҳамчун модар боз рисолати модариро ба ӯҳда гирифта адо кардан дар кор аст. бинобар аз ҳамин хушбахт ҳастам имрӯз, ки аз ҳама ҷониб дастгирӣ ёфтам ва тавонистам, ки мавқеи худро ҳамчун зани сиёсатмадор дарёбам. қаҳрамони дигари гузориши мо Давлатова Санавбар мебошад. Санавбар духтур аст. дар беморхонаи рақами 4 ҷамоати деҳоти ба номи Худоё Раҷабов ноҳияи восеъ сардухтури беморхона аст. қобилияту кордонӣ ва сарварии ӯро ба назар гирифта сокинони деҳаи Пӯшони Поён ӯро ба вакилӣ Маҷлиси вакилони халқи ноҳия интихоб карданд. новобаста аз зану мард бояд, ки ҳар як кас сиёсати давлати худро эътироф кунад, ҳимоя кунад, дастгирӣ кунад. вақте ки маро пешниҳод карданд, ман аз ин ифтихор кардам
розиам шудам. баъд ман хостам ки ҳамин роҳқати шояд битонам ки ягон ёрдам кунам нисбати давлати ҳукумати худ. ман ҳозир вакил ҳастам, вакили маҷлиси халқи ноҳия. дар як мисол деҳаи хурдам ки бошад, ман кӯшиш мекунам саҳми худро гузорам ва ман аз дастам чизе ки ояд нисбат ба мардум, чӣ аз тариқаи соҳаи тандурустӣ ё ки дигар соҳа бошад, ман дастгирии худро дариқ намедорам. санавбар дар беморхона ва берун аз он дар кӯчаву маҳаллаҳо бо сокинон ҳамсӯҳбат шуда аз вазъи зиндагии онҳо бохабар аст. яке аз масъалаҳои муҳими ин минтақа бемории сил ки солҳои 80-уми асри гузашта мушкилоти асосӣ ба ҳисоб мерафт, пешгирии ин беморӣ зери таваҷҷӯҳи санавбар қарор дорад. ман фикр мекунам ки шояд ёрдам кунад ба якдигаршон, ҳам сиёсат, ҳам духтурӣ. халал намерасонад. масалан вақте духтур бисёр духтурҳо психолог мешаванд. вобаста аз характер вақте ки одама қабул мекунӣ, мефаҳмӣ аллакай ки аз муносибати ки ӯ чӣ хел аст, қатъи чӣ хел рафтор кардан дар кор ки ҳам ором шавад, ҳам мисол сиёсате ки мо дар коре дар мо, мисол тарафи ма фикри ма дар розӣ шавад. мо метавонем ҳамро розӣ кунем, ҳам оромш кунем. дар беморхонаи рақами 4 46 нафар кормандон ба кор ҷалб карда шуданд. байни занону духтарон 7 нафар мардон мебошанд. санавбар ҳамчун роҳбар нисбати кормандон ҳалиму хоксор аст. ҳамкорон ва интихобкунандагон аз санавбар ҳамчун вакил пешниҳод доранд ки манфиатҳои гуногун самту аҳамиятноки занонаро ҳимоя, пешниҳод ва баррасӣ намояд. маҳале ки мо хай шароити деҳа аст, ман фикр мекунам ки иқадар мушкилиҳои ҷиддӣ надорад. масъалаи об ҳаст, роҳ ҳаст, мактаб ҳаст, амбулатория ҳаст, духтурхона. ҳар чизе ки дар шароити деҳот аст, ман фикр мекунам ҳаст. бо вобаста аз меҳнати худи ҳамон шахсо. касе ки нағзтар меҳнат мекунад, ман фикр мекунам зиндагиш хубтар мешавад. санавбар пеш аз ин беморхона дар ҷумҳурии исломии афғонистон ба ҳайси духтур фаъолият кардааст. муддати 3 сол онҷо кор карда ба вазъи зиндагии занони афғон шинос аст. ин хел озодие ки дар занои мо ҳаст, онҷа надорам. масалан як вилояти ҳамсояро агар гирем хундуза, дар онҷа мисол бисёртар фаранҷӣ мепӯшанд, мисол маҳкам ҳастанд, озодона нафас кашида наметавонанд ҳатто. баъд вақте ки мебироянд, ҳама вақт тарс дар дилшон ҳаст ки ҳозир ягон ҳодиса мешавад, ҳозир ягон ҳодиса мешавад. адамои гап нест, ҳама куҷое ки хоҳад бо дили пур меравад. аз хона мебироянд, ҳама ҷо ки хоҳанд, меҳмонӣ, мисол бозор, кор, озодона мераванд, касе мамоният намекунад. фикри худшонро дар ҳама соҳаҳо метавонанд бигӯянд, дар ҳама соҳаҳо роҳбарият кор мекунанд. ман фикр мекунам ҳамин аст озодӣ. баъди бозгашт аз афғонистон санавбар ба деҳа баргашт. ӯ шукрона менамояд. мегӯяд ки имрӯз деҳот ба шаҳр монанд шудааст. зиндагиаш дар деҳа хуб мегузарад. оилаи солим дорад.